ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба тамоми тамошобинон ва обуначини канали MMW. ман бо шумо ҳастам доктор Самиев Салоҳиддин. Хуб дӯстони азиз, имрӯз дар бораи 5 намуд мевагиҳо, донагиҳое суҳбат мекунем ки онҳо қобилияти баланд бардоштани тестостерон, яъне қувваи ҳамхобагии шуморо доранд ва агар мард солим бошад. ва оиди 5 маҳсулоте суҳбат мекунем ки истеъмоли онҳо хубтар, зиёдтар истеъмол кардани онҳо зиёдтар шудани мардонагӣ шавад. Вале мехоҳам пеш аз шурӯъ ба саҳми шумо расонам, дӯстони азиз, ки агар шумо дар худ заифии мардонагиро эҳсос мекунед, агар шумо бемор ҳастед, дар ин ҳолат шумо мутаассифона дар шумо кӯмак намекунанд. Ба шахсоне кӯмак мекунанд ки солим ҳастанд, ягон мушкиле надоранд, вале мехоҳанд ки ана ҳамин хел сиҳат истанд. Дар ин ҳолат шумо метавонед ин маҳсулотҳоро ҳамчун иловагӣ истифода кунед. Вале агар бемор бошед, дӯстони азиз, ҳатман ба мутахассис муроҷиат кунед, сабаб муайян кунед ва сиҳат шавед ва баъдан ҳамин рекомендациҳое ки мо медиҳем шумо иҷро кунед. Якумин чизе ки ман зиёдтар ба мардон тавсия метиҳам барои истеъмол кардан, ин бодом аст. Барои бодом дар таркибаш цин ва селен дорад. Хеле ки дар чандин наворҳо ман фаҳмонда будам, барои ҳосилшавии тестостерон дар мард цин ва селен роли бениҳоят муҳимро бозӣ мекунанд. маънои гапам он нест ки ҳар рӯз шумо бояд бодом истеъмол кунед. Не, дӯстони азиз, чун муқаррарӣ шумо метавонед истеъмол кунед, агар шароит имкон диҳад метавонад истеъмоли онро каме зиёдтар кунед. Барои шумо бениҳоят хуб аст. дуюм маҳсулоте ки ман ба шумо тавсия медиҳам, ин албатта чормағз аст. Чормағз дар таркибаш аз жирни кислотаҳо аст ва ин метавонад сабаби хуб шудани гардиши хун дар тамоми бадан шавад. Вале мутаассифона бисёриҳо ба қавле миф месозанд ки ё шахс метавонад ки фақат танҳо ва танҳо чормағз истеъмол кунад ва мардонагиаш доимия хуб мешавад. Не, дӯстони азиз, чормағз бениҳоят чизи хуб аст, вале бояд гуфт ки шахс бемор бошад, барои шумо чормағз кӯмак намекунад. Барои шахсоне ҳаст ки яъне солим ҳастанд, мехоҳанд муддати тӯлонӣ солим истанд, барои шумо тавсия медиҳам чормағзро истеъмол кунед, вале на ҳамчун чизи табобатӣ, ҳамчун чизи гӯем ки барои нигоҳ доштани саломатӣ. Сеюм чизе ки ман зиёдтар барои шумо тавсия медиҳам, ин шоколад аст, махсусан шоколади сиёҳ. Таркибаш флавоноид дорад ки метавонад ки эндорфин ва серотонинро дар системаи асаб зиёдтар кунад, вале ҳосилшавии онҳоро ва бояд гуфт ки серотонин ва эндорфин зиёдтар ҳосил мешавад дар организми мо. Албатта гӯем ки асаб бениҳоят хуб мешавад. Вақте асаб хуб бошад, метавонад сабаби хубшавии мардонагӣ шавад, яъне хоҳиш зиёдтар мешавад, вале била ба қавле баланд мешавад. чорум маҳсулоте метавонад ки ин албатта метавонад ки гӯшти гӯсфанд аст. таркиби гӯшти гӯсфанд аз сафедаҳои бениҳоят зиёд иборат аст ки барои организми мо бениҳоят муҳим аст ва инчунин таркиби гӯшти гӯсфанд цин дорад. хеле гуфтам, цин барои ҳосилшавии тестостерон бениҳоят хуб аст, вале бо диққат бошед, дӯстони азиз, ки зиёд истеъмол кардани гӯшти гӯсфанд низ оқибатҳои на он қадар хуб метавонад дошта бошад, махсусан ба системаи дилу рагҳо. метавонед онро истеъмол кунед, вале гӯем на ба он миқдоре ки барои шумо зарар дошта бошад. яъне чӣ қадар бояд шумо истеъмол кунед, ман насиб бошад як навор ё ин ки як материале тайёр мекунам, менависам ва дар телеграм канали худ мегузорам чӣ миқдор ва чанд грамм шумо бояд истеъмол кунед дар муддати як ҳафта. ҳамин хуб аст. инро ман пурра карда менависам, дӯстони азиз, ҳатман инро аҳамият диҳед. панҷум, гӯшти моҳӣ. ин гӯшти моҳӣ бениҳоят сафеда дорад, бениҳоят цин, селен ва витамини D дорад. ҳама чизое ки ман номбар кардам барои истеъмол шудани тестостерон роли бениҳоят муҳимро бозӣ мекунанд ва барои ҳамин зиёд истеъмол кардани гӯшти моҳӣ ба шумо тавсия медиҳам ва бояд гуфт ки дигар гӯштҳо низ бениҳоят гӯшти хуб ҳастанд, вале барои шумо фоида мерасонад. гӯшти моҳӣ бениҳоят гӯшти хуб аст, чунки витамини D зиёдтар дорад. На танҳо дар системаи мардонагӣ таъсири хуб дошта бошад, ба дигар системаҳои масалан системаи асаб ва системаи дилу рагҳо низ бениҳоят хуб аст. барои шумо тавсия медиҳам ки онро шумо зиёдтар истеъмол кунед. ва дӯстони азиз, дар охир низ боз мехоҳам барои шумо
расонанд ки агар шумо бемор бошед инҳо ба шумо кӯмак намерасонанд. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳатман аввал худро аниқ кунед, яъне ташхис супоред, бинед дар худ ягон беморӣ агар надошта бошед, баъдан ҳаминҳоро ҳамчун ғизои иловагӣ истеъмол кардан гирен. саломатии шуморо дар нормаи муқаррарӣ қапида, яъне хуб намемонад ки аз сатҳи паст гузарад. хуб дӯстони азиз, пеш аз ҳама аввал бояд ба мутахассис муроҷиат кунед, дарди худро аниқ кунед, баъд ин чизҳоро истеъмол кунед. хуб дӯстони азиз, умедворастам тансиҳат ва хонобод ҳастед. ман бо шумо будам доктор Самиев Салоҳиддин. агар чӣ нофаҳмиҳое бошад, шумо дар комментария нависед, ҳатман мо ба шумо ҷавоб мегардонем.